салом дӯстон, футболи клубӣ ба таътил рафт. имрӯз аз охирин бозиҳои топ 5 чемпионатҳои аврупоӣ гап задем ки чӣ гуна хотирмон буд. дар вақти танаффус хабарҳои трансферӣ зиёд мешавад. аз ин хотир видеои навбатии худро бо чунин хабарҳо таҳия мекунем. лайки қиматбои худро гузоред ва аз рӯи алгоритми YouTube кор карда комментария нависед ва ҳатман комментарияи ҳамдигарро лайк монед. бо ин роҳ видео беҳтар паҳн мегардад. дӯстон, футболи бошгоҳӣ ба истироҳат рафт. акнун моро бозиҳои мунтахабҳо интизор аст. грузия қувваи худро бо шотландия месанҷад. аргентинаи мағлубнашаванда дар майдони худ уругвайро пешвоз мегирад. бразилия бе неймар ба колумбия меравад. арменияе ки барои баромадан аз гурӯҳ мубориза мебарад вомехӯрад бо уэлс. чӣ гуна сенсатсияҳо моро мунтахабҳо тайёр карданд. барои ғолиб шудан аз хизматрасониҳои ширкати боэътимод истифода кунед. виос ширкате аст ки метавонед ба он бовар кунед. виос беҳтарин ширкати букмекерӣ дар осиёи миёна аст ки ба нафарони нав то $250 бонус медиҳад. ҳамчунин дар виос ҳар моҳ миқдори муайяни маблағи шуморо ба суратҳисоботон бармегардонанд. интихоби дуруст виос. ссилка барои то $250 бонус гирифтан дар комментария. ба ҳама муваффақият. томас тухел орзу дорад ки бо Килиан Мбаппе кору фаъолият кунад. бозингари фаронсавӣ шояд ягон маротиба дар андешаи гузариш ба Бавария набуд. аз Тухел суол карданд ки андешаи ӯ дар мавриди трансфери Мбаппе ба Бавария чӣ гуна аст. Тухел дар ҷавоб чунин гуфт: шумо аз ман мепурсед ки оё ман Мбапперо дар дастаи худ дидан мехоҳам? албатта мехоҳам. кадом сармураббӣ намехоҳад бо Мбаппе кор кунад? Килиан аст. агар ӯ барои гузариш омода бошад, ман худам рафта ӯро бо дучарха ба Мюнхен меорам, вале ин аз ҳақиқат хеле дур аст. Тухел дуруст мегӯяд. гузариши Мбаппе ба Бавария аз ҳақиқат дур мебошад. ин ҷо гап ҳатто сари хоҳиши Мбаппе намеравад. мағзи масъала ин сиёсати трансферии мюнхениҳо мебошад. ягон бор Бавария чунин пули калонро сарф намекунад. бо ин ҳама гуфта наметавонем ки Тухел ва Мбаппе дигар бо ҳам кор намекунанд. футболи муосир метавонад ин ду нафарро дар як даста якҷо кунад. шояд Мбаппе билохир ба Реал гузарад ва пас аз чанд сол тақдири футболи Тухелро ба Мадрид дорад. ин ҳам эҳтимол дорад. мураббиён дар футболи ҳозира зуд ҷои кори худро иваз мекунанд. омадани Мбаппе ба Бавария дар сатҳи андеша боқӣ мемонад, вале тасаввур кунед ки Мбаппе ва Кен дар як даста ба кадом натиҷаҳо расида метавонистанд. Мбаппе ва Кен дар ҳамла ва аз ақиби онҳо Мусиала ба Дрим Тим монанд аст. барселона ният кардааст ки бо Уилфрид Ндиди шартнома бандад. бозингари мазкур айни замон дар дастаи Лестер бозӣ мекунад. баъд аз тамом шудани мавсими гузашта дастаи Лестер аз ҳаққи иштирок дар премер-лигаи Англия бенасиб шуд. чанд бозингари даста аз сафи рӯбоҳон рафтанд. метавон ҳамчун мисол Ҷеймс Мэдисон ва Юри Тилемансро ишора кард. онҳо ҳамроҳ бо Ндиди дар хатти нимҳимояи Лестер бозӣ мекарданд. ҳарду рафтанд ва Ндиди бошад дар Лестер боқӣ монд. ӯ сафи рӯбоҳонро тарк накард, вале гап сари он меравад ки қарордоди Ндиди тобистони соли оянда бо Лестер тамом мешавад. каталониё аллакай корро дар самти ҷалб кардани Ндиди шурӯъ кардааст. рӯбоҳон барои нимҳиматгари 26сола 75 миллион евро талаб карданд. барса айни замон дар он ҳоле нест ки якбора чунин миқдор маблағ пардохт кунад. аз ин рӯ метавон пай бурд ки барса кӯшиши гирифтани Ндидиро тобистони оянда хоҳад кард. он вақт имконияти бепул ҷалб кардани Уилфрид пайдо мешавад. барса ба опорник сахт ниёз дорад, вале бо эҳтимоли ғолиб ин мавсимро бо Ромео дар ин мавқеъ тамом хоҳанд кард. Ндиди дар мавсими ҷории чемпионшип дар 12 бозӣ 1 гол зада 3 ассистро ба номаш сабт кардааст. Руди Гарсия аз вазифаи сармураббигии дастаи Наполи барканор карда мешавад. косаи сабру тоқати Де Лаурентис президенти Наполи лабрез шуд. хатраи охирин мағлубияти Наполи аз Эмполи дар даври сипарушдаи серия А буд. Наполи дар майдони хонагиаш ба номи Марадона бо ҳисоби 1-0 мағлуб шуд. пеш аз он рақобат Наполи дар Лигаи Чемпионҳо бо Унион бозӣ кард. агар дар он бозӣ Наполи ғалаба мекард, пас ба плей-оффи Лигаи Чемпионҳо мебаромад. ин факт шояд мавқеи Гарсияро дар даста беҳтар мекард, вале он бозӣ мусовӣ 1-1 ба анҷом расид. неаполитянҳо аз гурӯҳ бо эҳтимоли ғолиб мебароянд, вале ба таъхир афтодани ин ҳодиса ба Де Лаурентис умуман писанд наомад. гуфта мешавад ки рондани Гарсия аз вазифа кори ҳалшуда мебошад. номзади асосӣ ба ин вазифа Тудор, собиқ сармураббии Марсел аст. варианти эҳтиётӣ Фабио Канаваро мебошад.
дар дохили Наполи аллакай қарори сур кардани Руди Гарсия қабул шудааст. Якчанд рӯзи дигар дастаро дар тамринҳо роҳбарӣ мекунад ва аз ин вазифа расман меравад. Баъди ҳамаи ин воқеиёт метавон ба хулосае омад, ки Лучано Спалетти қарори дуруст баровард. Ӯ сари вақт аз дастаи шаҳри Неапл рафт ва аз рафтанаш бурди калон кард. Де Лаурентис мавсими ҷориро бо куфтани сармураббиён ва иваз кардани онҳо сипарӣ хоҳад кард. Ин ба натиҷаҳо таъсири бад хоҳад расонд. тобистони соли навбатӣ имконияти харидории Эрлинг Холланд пайдо мешавад. Гап сари он меравад, ки маҳз тобистони соли 2024 тибқи шартномаи кунунии бозингари норвегӣ банде ба кор медорад, ки дастҳои хоҳиши банд метавонанд ӯро бо арзиши 147 миллион евро бихаранд. Ман хотиррасон мекунам, ки Манчестер Сити барои овардани ӯ ба сафи худ ба Боруссия Дормунд танҳо 65 миллион евро пардохт карда буд. Вале ин ҷо гап сари пул намеравад. Сити аз ҷиҳати молиявӣ мушкилӣ надорад. Гап сари хоҳиши худи футболбоз меравад. Гуфта мешавад, ки айни замон Реал Мадрид номзади асосӣ барои гирифтани ин бозингар аст. Яъне пас аз анҷоми мавсими ҷорӣ мадридиён метавонанд кӯшиши харидории ин футболбози норвегиро кунанд. Маҳз дар ҳамин ҷо хоҳиши ин футболбоз ба инобат гирифта мешавад. Аммо агар ҳатто ӯ хоҳиши бузурги бозӣ кардан дар Мадридро дошта бошад ҳам, Манчестер Сити дар ҳамин ҳол ва формае ки ӯ дорад Холландро ҷавоб намедиҳад. Чӣ лозим амлагари тапа тайёрро ба дигар самт равон кардану худ боз ягон нафари дигарро кофтаанд. ба ҳама маълум аст, ки барои Реал то ҳол варианти якум Килиан Мбаппе боқӣ мемонад. Холланд дар навбат дуввум аст. Мбапперо фаҳмида намешавад ӯ метавонад боз дар Париж истад. Дар ин сурат эҳтимоли гузариши Холланд меафзояд. ҳангоми дар Боруссия Дормунд будани Холланд таваҷҷӯҳи Реал ба ӯ зиёд буд, вале он вақт ҳамлагари норвегӣ Манчестер Ситиро интихоб кард. баъдан Холланд ва падари ӯ қоил шуданд, ки бо сабаби будани Бензема дар мавқеи ҳамлагари асосӣ онҳо аз интихоби Мадрид тарс доштанд. Акнун Ҳоҷи Карим роҳро ба ҷавонон боз карду ба Саудӣ рафт. мебинем Холланд дигар чӣ баҳона меёфта бошад. ба ҳамин тамом боридарам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.